لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. влоги имрӯзамона аз табрикоти зодрӯзи духтарчам сар мекунем. манам хел духтари ман да ватсап табрик кардам, бигем дӯстон хешон ҳама хел табрик кардан кудака. ман ҳам табрикоташона мондум, чизе ки кудака табрик кардан навистан да ватсапи ман. аз ҳамагитон миннатдорум. раҳмат барои табрикотон, барои суханои беҳтаринтон. зодрӯзи кудак рӯзи 31 январ буд. тамошобинони азиз, ман нав влога монтаж карда мондистам. ҳозир якта рекламаи фиберлик мешавад. баъдан давоми зодрӯз чӣ падарка кардан, чӣ хел зодрӯза мо гузаронем, влога то охиша тамошо кунед тамошобинони азиз. бахшиш ки дина успети дар савол ҷавоби ҳаматон накардам. бисёриё оиди анамо кор дар хона наистан ки апа чихаку дар хона ё ба мекада ё пулхиш омадан мегира. росте духтарако бекор нашинен, беҳудагардӣ накунен. духтарако ёш, духтарако син сол рафта модарон, ҳамаш мо имконияти ин корра дорем. яъне ки фақат шумо телефон, интернет дар кори тамом кор дар фаберлик. духтаро бахшиш ки имрӯз гапа сар кардам, давоми гапамон рафтам, барои ки корам бисёр шид. оиди анамо кори фаберлик, духтари холаи хидмат дар байни ҳамисе каталог уже директори компания фаберлик шудаге. гуфтам ки ягон кор намекунен, реҷаи корӣ надоре, фақат телефон, интернет шумо дар кора. бо айнома гап занен, шуморо обучение бепулётон мета. бо ҳар рӯз шумо падарка мета. и айхча ягон оли ями директори компания фаберлик кор кардаги нест. и шуморо дастгирӣ мекунад, бо хурсантон мекуна. ҳар рӯз туҳфаотон мета. то директор шавитон ёрдам мета. ойликош главни мо шумо ойлик дар кораку ойликош аз 70 то 7000 сомони бе ягон фанду фре ба гарантия. гуфтам ки духтари холаи хидмат хироназан ки апам 15 солан ё ки ма 50 солан, фарқиш нест синни соли шумо. даже реҷаи кори надорад. чӣ хеле гуфтам кайти ки фора телефонта мегири медрой коракота буд мекунӣ тамом. ба анами 7000 ососа бо медонин ойликошон бисёр меша. короче бо чӣ саволи дорен, ина номери ватсапшон ҷавобтон мета. айнома гап занем, ҳамаша ба қонун қоидаш мефаҳмонам. тамошобинони азизам, ҳами хел кардам ман дастархонора сос кардам. ман ягон чӣ пухту пас накардам. ҳама чи магазин гирифтум, ҳами хел дастархона сос карда мондум. барои ки рӯзи душанбе буд, рӯзи кори кормон ҳам қарӯз душанбе бисёр буд. дӯстони азиз, ман духтурда запис доштум. бо кудака баъди сеюм дарсш дадаш гирифтак. гуфт МФЦ мебарам барои паспорт супоридан. 14 сола шуда ки паспорти внутри мегирем. загран дошт кудаку, внутри надоштан. баъдан ман сари кор додам, ай кор омадам, намехе дастархонара сос кардам. шавҳарам боша кудака баъди сеюм дарсаш ҷавоб гирифтан ай мактаб. бурда МФЦ рафтан, бигем бурда паспортоша супоридан. насиб иншоллах ваъда кардам баъди як ҳафта тайёр мешава. ман боша бо шавҳарам омадан, кудака овардан, аёҷа дар хона мондану мара гирифтан. бо духтур будам. ман худам тоқа иҷо раҳора намедонам ки ҷое ки мерам қати шавҳарам бигем ҳамин районе ки хумон зиндагӣ мекунем, ҳамиҷара автобус қати исус рафта омада метонам. метро қати ман тоқа ягон ҷо рафта наметонам. барои ҳамон шавҳарам мара духтур гирифта бурдан. дӯстони азиз, духтур дар корои мо бучид. баъдан во сини хона баргаштем. омадем ки очам поёни подъезда мора нигоҳ кардеста. на очамшон омаден, ака кудака занг задестен ки буроя. баъд очам гуфт буро хай кудака гу биёямо, кудака мегирем мебарем магазин, падаркаша мехарем. баъдан миёем хона. хай кудака очам ино гирифтан рафтан. ҳама рафт, шавҳармам рафт қати ва ё кор доштак бо шавҳарам. баъдан ман хона омадам бо даровайдими авқото ва тайёриам мехел. хай авқотам тайёр шуд. меҳмонорам бигем хона да дуромадан, дарав авқотои гарма кашидем. якуму дим гуфтем марҳамат дарав бихӯрен, шикамотона сер кунен. очамшон ай раҳи дур омадан, саҳар ай бигем ай ҷои коршон буромадан. очамшон ки раҳшон дорай бигем 1-3 соата раҳай то хонаи мора ба ёда Подмосковья. мо бошем Москвада. барои ҳамон дер расидам. бо то магазино гаштан, исусу хона даромадан. худаш саат 5-6 бегонӣ шудак бигем. ин ҳами хел зодрӯз аз сарҷамона гузарондем. дӯстони азиз, хирсандӣ хай камтарак дастархончаи хокисорона кардем бигем. муҳим ҳами ки якҷоя шиштем дар сари як дастархон. очам додару хоҳаро келуно хешта бор бигем ҳама каса сарҷамона 6 зодрӯза гузарондем. ҳамиш
беҳтарин рӯзи буд барои мо ки дар сари як дастархон ҳама каса будем. Дӯстони азизи падаркои кӯдакай бо пул доданша бо падарколи душанберои кадестиянша бибию бо биш бигем аюҷа ҳолиу падаркон нарасидиян. Дӯстони азиз и падарка боша аз номи як дӯсти беҳтарини мо ва ё дар компанияи Феберли кор мекунанд барои мо анамихел падаркора ба рӯзи зодрӯзи кӯдака рӯӣ карданд. Ман рафта гирифтам падаркошона ҳазор раҳмати калон барои туфотон беҳад заҳмат кашиден бисёри бад чиз рӯӣ карден миннатдорум. хай дар коротон будбориҳо хонум худованд куна ба қуллаҳои баланд барасен дар кортон баракат шавад аида зиёд пешравӣ шава шумода. дӯстони азиз ин ҳамин буд бигем туфҳое ки дар зодрӯзи кӯдак падарка карданд табрикотҳои буд чӣ хел зодрӯза мо гузарондем чизе ки буда чанд қа успет кардум сиёнка кардум барои шумора нишон додум. тамошобинони азиз аз шумо фақат як дастгирӣ видеои моро дастгирӣ кунед то охирша тамошо кунед. иншоалло бо видеои хубу нағз барои шуморо тамошобинони азиз тайёр карда дар канал мепардом. тамошобинони азиз влоги имрӯзамона дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам ки то охири влог бо мо будед. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.